дар қасри теннис ва маҷмааи варзиши обии шаҳри душанбе 3 то 5 октябри соли ҷорӣ ҳаштумин мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур бори ҳаштум баргузор гардида, дар он ба ҷуз аз ҷудокорони тоҷик, инчунин варзишгарон аз кишварҳои Узбекистон, Қазоқистон, Русия ва Беларусия ширкат варзиданд. Қувваозмоиҳо аз рӯи 4 вазн миёни мардҳо баргузор шуданд. дар рӯзи аввали рақобат дар вазни то 66 кг ҷудокори Узбекистон Дилшодбек Юлдошев ҷои аввалро ишғол намуда, соҳиби ҳаштумин ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шуд. дар ин вазн ҷои дуюмро Фирӯз Мелибойзода, ҷойҳои сеюмро Орифҷон Додов ва Абубакр Боқиев варзишгарони тоҷик соҳиб шуданд. рӯзи дуюми қувваозмоиҳо дар вазни то 81 кг бо пирӯзии ҷудокори тоҷик Умар Расулов ба поён расид. дар рӯзи охири мусобиқа рақобатҳо дар вазнҳои то 90 кг ва 90 кг боло сурат гирифт. Комроншоҳ Устопириён ҷудокори тоҷик дар давраи ниҳоии вазни то 90 кг бо варзишгари Ӯзбекистон Шермаҳмад Ҷандреев рақобат намуда, ғолиби ҷоми Президент дар вазни то 90 кг гардид. ҷои дуюм насиби Шермаҳмад Ҷандрееви ӯзбекистонӣ, ҷои сеюм насиби Исроил Раҳимов варзишгари тоҷик ва Достон Мелиев варзишгари ӯзбек гардид. дар вазни 90 кг боло варзишгари тоҷик Темур Раҳимов дар даври ниҳоӣ бо ҷудочии Русия Антон Брачев рақобат намуда, ғолибият ба даст овард. ҷои дуюмро Антон Брачев варзишгари рус ва ҷойҳои сеюмро Бекмурод Олтибоев ва Шоҳрухон Бахтиёров варзишгарони ӯзбек соҳиб гардиданд. дар охир ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа дар баробари медал бо мукофотпулӣ қадр карда шуданд. ба ғолибони мусобиқа 30,000 сомонӣ, ҳамчунин ҷом, ба барандагони медали нуқра 10,000 сомонӣ ва ба барандагони медали биринҷӣ 5,000 сомонӣ супорида шуд. Хаёми Комилҷон, Сайёраи Қиёмиддин, барои YouTube канали Ҷавонон ТВ.